мухлисони реал зиқ нашуда гаштен. Ин тема барои шумо нест, барои ҳамин дур бишинен. Салом, имрӯз хайрина дар бораи бозии клубҳои дигар чақчақ мекунад. ҳама бозии Барселона ва ПСЖ-ро дар финали Лигаи чемпионҳо шуда доштанд ва ҳамаи кору бору ҷазир кард. Усмон Дембеле баъд аз гирифтани тӯпи тиллоӣ чунон хурсандӣ кард, ки чӣ тавр травма гирифт нафаҳмид. усмон бар муқобили Барса бозӣ намекунад. занакҳои лаби об мегӯянд, ки Рафиня низ травма дорад ва бо ПСЖ бозӣ намекунад. хай Барса решфар дорад ку баҳсаша. ҳоло бозингарон ва мухлисони Барселона настроенияшон 100% аст. реал дар дерби шикаст хурд ку. мухлисони реал камон. бале шикои Барса ба Атлетико як бор ҳам раҳмат гуфтед ё не? мардак шидан дар кура. коэффициентҳо барои ин бозӣ чунинанд. ғалабаи Барселона 1.93, ничия 4.30, победаи ПСЖ 3.83. хиткарде дар ин бозӣ фаворити асосӣ ки аст? соли гузашта Барселона бо ПСЖ бозӣ карда буд. шоти он бозиро кӣ дар ёд дорад? фикри худро дар комментария ҳатман нависед. Адиос амигос.